салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле шудастам ки бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. Ҳозир ман аз бозори Корвон тарафи Тилобозор даромадгоҳи рақами 11 якум ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 1. Анами хеле босе кӯдаконара нишон метиҳам. Чанд видео пеш ма шумода фатачора нишон дода будам, инами платячора шумо пурсида будед. Нархҳои ино ҳастай 350-450. дар видеои пештарам даромада бо тамошо кунед абзорша. ҳозир бошад якчанд либосҳои хушраки дига доранд. мехоҳам шумода фаҳмонам нархошона. ино чанданд? 180 сомон. ҳамаша ҳамирят. то чанд солара дори? 3 сола то 8 солара будай. беҳад расветкои хушрӯ. ино бори киҷоянд? турецки. баъд ҳастанам хе худичо. ё чанд сомон? 80 сомониам. иёям туркия? мана снегурочка турецки. идвой тройка? тройкотон чанд сми? 300 сомон. ане тройкаи духтара бинед чӣ хушрӯ бо брукчаш. иҷа бантик доштай. материалаш аҷоиб фасон. костюмча дораду футболка ва брижаи фасон. айнаи двойка чи? 130 сомон. инаму двойка. ана ино хушрӯванд. ино ҳичи намешаванд. брижаошон кати. то чанд солара дори аямин? то 6 солара размер доштиян. чанд смай? 150. ино медонед бамбукҳои туркиян дӯстони азиз. аз бамбукҳои мисол ӯзбекистон ҳозир бозорда бисёрай арзонтарай, вале ва ё и сифате ки ино доранд ва ё да нест. набинед ази бо чанд рангая? расветка доранд. марҳамат. аи платячотон чи? сирх. сирх бинед хушакто чанд солая? то 6-7 солара буда. 150 сомон. инаш чи? 200 сомон. инаш 200 сомон. баъд бо ҳаст. ина ино чи? турки. набинед ана и хушрӯ барои мактабачо бинед школни. и чанд сом? и пад намезана? 200 сомон бо арзон мешава. бинед чӣ хушрӯча барои кӯдако, барои мактаб. ва бамбук. и бамбуки туркия? не инаш туркия. иш чандай? и 160 сомон дӯстони азиз. бишкек. инаш 220. турецки шая иш? двойкая? двойкайна. то чанд солае вай? то 12-13 сола мехе. спартивкои бамбук диор турецки сиёҳу анамихе ва фиолетовия беҳад хушрӯ. анаи худичои духтари чи? 100 сомони худи. а безрукавко чи? анаи безрукавкои дарозак 120 сомон. спартивкаи боло розви чи? вай то чанд солая? вай розви то чанд солая киҷон? то 8 солара бинед чӣ хушрӯ материалаш. а инаи дигариш чи? стайл. жимпири ая материалаш? вязаниай. вай чанд смай нархаш? 180. анам стайла бинед чӣ хушрӯ. то 11-12 солар размер доранд. анаи тройка чандай? бинед кӯдакишам будай. турецкия? бишкек. бори бишкек. бинед тройкаи хушрӯ 240 сомонӣ. ана баъд вай худи чи? худиш тоқая? брукшкати спартивкара бинед чӣ хушрӯ барои кӯдако 180. турецки? бишкек иш. ана сирх чи? худиш тоқая? двойка 160 сомон. на ана зардаш чи? худиш тоқа 130 сомон. розви. инаи розви